Салом алейкум. Сози хубӣ? Саломатӣ хуб? Дар хона? Ина. Дар хона. Ина янга ҷо рафтаста ина. Сози хубӣ? Саломатӣ созай? Гулако созан, ҳама каса созай, теҷе чӣ ҳол дорӣ? Телефонта кай додам? Меша шугр, кай телефонта додам? Дина. Саломатит хубай, тенҷе чӣ кор кардӣ, чӣ ҳол дорӣ? Чанд рӯзи овозота нашинда мегум. Итар навор кардӣ, мана бурдан, нишон додан. Вай чӣ хеле гап зани ай? Охи намефаҳмӣ чӣ кор кардӣ? Худ гапзадагиёта намедунӣ. Мана бурдан, нишон додан. Ту гуфтӣ ки бира очай мана шаҳид кунем, ман ба тура говум қурбонӣ мекунӣ. Ман тура 9 моҳ дар шикам гардондум. Фаҳмидӣ? 2 сол сина додумут. 18 солат кардам, кун шиштум, риғ шиштум. Говара ҷумондум, айти сагиш набуда рӯи дунё. Фаҳмидӣ? Барои ту мана қурбонӣ куниву? Раҳмат, раҳмат ба падарат, ба ин гап хабара. Зану додум, ҷидод кардум. Ту номус ки хоната овод ку. Бармади қади зану фарзанд рафтӣ ба улави дунёра. Ҳеч як бор модар мегӯй, ман чанд бор ба ту занг задам, фаҳмондум. Бачаам, фоидат намераса, залал нарасун. Монда дар ҳамин ватани тинч соз бигардам. Фаҳмидӣ? Мтавр гуфтум. Гуфтум? Вай чӣ кор бу ту кардӣ ӯ гапзанӣ ӯ кору касабаи тура бино? Ҳамин кае мегуфтум бачам ӯ тана кун, мегӯ хуб шида, боча ӯ тана мекунам. Ин наворои тура ман ай даҳанои мардум мешунидам, ман ақлам намераса ки интернет бидорам ку ту чиё гуфтай содӣ, чӣ гап задай содӣ. Дар уҷа мерам мебинам ин гапу хабари тура. Ҳазор раҳмат ба ин модар нигаҳ кунӣ. Ту ҳамун рӯзое намедонӣ 3 сола будӣ, гиреза шидем, нуни қоқа мехӯрдӣ дар шкафаи 46 аз студенто қати Абдураҳим. Ӯ рӯзоро фуромӯш карде? Асри 21 гӯҳта чени даҳанат бихо. Фаҳмидӣ? Ман тура хабарат кардам, бача. Гап назанда мора иҷа. Мо азоб надорем. Ман азоб надорам. Бачам дар хонаакам шиштагӣ будум. Ман тура зоидам. Ман очай тум. Ту нести, мана намепурсам ки ҳамон бачаи ту чой та гап мезанӣ, ту ва чой раҳ намегардонӣ. Ман тура 100 борҳо насиҳат кардам, бачам. Бачаҳота, фарзандота нигаҳ кун. Ҳами Абдураҳима ҳамита кардан. Гӯш ку. Абдураҳима ҳамита кардан. Фаҳмидӣ? Мефорад ки бо 6 гулаки тамта шава. Ман 6 гулакитра ба кала намегирам. Фаҳмидӣ? Ман ҳами ғами Абдураҳим қади гулакош бас май. Монда ҳамита ҷунум бироя. Барои ту ҷунум дига набироя. Фаҳмидӣ? Агар ҳами дафъа бачам гап задӣ, ба худо қасама на телефонтам мебардорам. Ман дига ҳамтари бача надорам, ту оча надорӣ. Фаҳмидӣ? Тамом. Охирун гапи ман ин ҳамин. Агар гап задӣ, як бор дига айру ту як гап шунидум, омин ло акбар. Тамом. Ина фикр кун, то пгаира.